Салом алейкум, бачаҳо. Ин дарси сеюм аст оиди барномаи Basic. Дар ин дарс мо бо шумо як оператори шартиро мегузарем, ки ин оператори шартӣ хеле дар истифодаи барнома ба мо кӯмак мерасонад. Мисол мегирем, яке аз чунин операторон ин оператори if мебошад, ки мо онро дар ин дарс гуфта мегузарем. Ва хусусан оператори шартӣ ба мо барои чӣ лозим аст? Оператори шартӣ барои он лозим аст, ки мо ягон амалро иҷро карда мешавем, мо метавонем аз оператори шартӣ истифода барем. Мисол, агар мо хоҳем, ки дарро пӯшем ё ки дарро кушоем, мо бо ин барнома фақат ҳозира имкониятҳо қатъӣ нависонда метавонем, ки дарро пӯш ё кушо. Агар рафту дар он ҷо дар набошад, мо чӣ кор мекунем? Яъне барнома ба хатогӣ рӯбарӯ мешавад. Барои ҳамин мо оператори if-ро мемонем, ки аввал месанҷем, баъд кор мекунем. Агар супориши гуфтагиамро иҷро карда бошед, бо беҳтар мешавад. Яъне аломатҳои ҷамъ, тарз, зарбро, калкуляторро сохта бошед. Ягон ҷои душворӣ надошт, фақат ба ҳамин ҷои ададе ки мондаед, ҷамъ, инро мегирифтед, тарк мемондед, зарб ва тақсим. Худаш корро иҷро мекард. Хоб, ҳосили ҷамъи а ва б бошад, дар ин ҷо ҷамъ, тарз, зарб, тақсим менависондед, тамом. Ин хел ки бошад, мегузарем ба оператори if. Тағйирёбандаҳоро мо ворид мекунем. Барои чӣ дар ин дарс мо ҳам яке аз аминҳоро истифода мебарем? Сабаб дар он аст, ки рафту агар барномаи мо ягон донишманди мо хоҳад, ки ягон ададро ба сифр тақсим кунад, ин номумкин аст. Барои худи ҳамин мо бо на танҳо оператори if, балки боз оператори goto-ро низ мегузарем, ки ин чӣ маъно дорад. Хоб, сар кардем. Мо менависонем if, якум забонро англис мекунем. If, if чӣ буданашро баъдан мефаҳмонем. Хоб, a if a калони нол, then then хоб менависонем the. Мехондем. Баъд аз он бо менависонем. Хоб, if a калони нол, then the. Дар ин ҷо мо менависонем the. Дар ин ҷо мо метавонистем бинависонем яке аз операторҳои дигар тағйирёбандаҳо қатъ, яъне менависонем не тағйирёбанда, не оператори гузариш goto. Менависонем goto да. Дар ин ҷо бошад як кори санҷишии дигар мегузаронем. If then if b калони нол, if b калони нол, then goto 20. Поён мехондем. Хоб, дар 20 мо менависонем чӣ? Аллакай мо а ва б-ро санҷидем, ки аз нол калон будааст. Барои ҳамин дар ин ҷо мо аллакай ба пуррагӣ ба худи коднависӣ бармегардем. Яъне s тақсими b. Инро мегирем, мо тақсими b менависонем. Тақсим бо чунин тарз гузошта мешавад. Хоб, print ҳосили тақсими ҳосили тақсими a ва b баробари s. Дар ин ҷо ки бошад. Хоб, чун ки шумо дидед, аллакай ин кор иҷро мешавад. Чун ки дар ин ҷо мо нависондем, ҳама инро мо бо санҷиш мондем. Гузариш ба кадом маъно омад? Ба он маъное, ки Гуфта шуданаш мумкин аст, ки бисёри шахсон мехоҳанд, ки ҷамъ дар ҷамъ, тарз, зарб аломати нол ягон чӣ бигӯем нишоне нест. Дар зарбам ҳаст, дар зарбам ҳамаи аломатҳоро ба нол баробар мекунад, аммо дар тақсим бояд ҳатман ки нол набошад. Ана акнун мо дар ин ҷо менависонем if якумда агар ӯ бошад ба 10 гузар, агар калони нол бошад. Агар калони нол набошад, мо бояд як коре кунем, ки инҳо нашаванд. Агар барои ҳамин мо аз оператори else истифода мебарем, ки дар ин ҷо менависонем else goto else, дар ин ҷо менависонем goto c. Дар қисмати поёнӣ else бояд аз давоми он равад. Хоб, else goto c, дар ин ҷо мо менависонем хоб c ва print ададро ба сифр тақсим карда намешавад. Тақсим карда намешавад. Намешавад. Ададро ба сифр тақсим карда намешавад. Дар ин ҷо ҳам яке санҷиши дигар мо мемонем, яъне як else дигар мо мемонем. Else c, яъне агар a-ам баробари нол ё хурди нол бошад, ана ҳамин ҷавобро медиҳад. Агар ки чизам бошад, b-ам баробар ё хурди нол бошад, бояд ба мо ҳамин ҷавобро диҳад, ва агар на, ана ҳамин коре ки ҳаст, ҳамин иҷро мешавад. Хоб, if the or after caused by what is in that else 20 else. Дар ин ҷо мо готоро нанависондаем, барои ҳамин барнома ба мо хатогӣ гуфта истодааст. Гото c. Ана акнун барномаро як бор месанҷем. Дар ин ҷо мо боз як готои дигар монем. Гото 17. Гото 17 бо сабаби оне ки гото 17 моро мисол мегирем 40. Аз пеши n мо менависонем 40. Бо сабаби оне ки ҳамин c-ро нахонад, яъне ададро ба c тақсим кардан мумкин нест нагӯяд ба сифр. Барномаро ба кор медарорем. Чӣ ки мебинед, адади а-ро ворид кунед, барнома пешкаш мекунад. Мисол барои санҷиш мо нолро ворид мекунем, ҷавоби барномаро мебинем. Адади б-ро ворид кунед. Мо мисол мегирем, бар инаш 8-ро ворид мекунем, давом медиҳем. Чӣ хеле ки мебинед, ададро ба сифр тақсим кардан намешавад. Яъне ҳамин ҷавобе ки мо дар қатори сиюм гуфта будем, ҳамон шуд. Ин хел мемонем. Шумо назар кунед, вақте ки а мо нол буд, ин қатори 10 ҳамин байне иҷро нашуд, фақат омада ҳамин қатори 16-ум иҷро шуд, ки дар ин ҷо мо гуфта будем. Яъне шарти мо аз он иборат буд, ки дар if гуфта будем. Акнун бо операторон шинос мешавем. Хоб, оператори if агар, then он гоҳ, else вагарна. Маънои инҳоро мегӯем. If агар гуфтем, ба барнома бармегардем. If агар a калони нол бошад, он гоҳ ба 10 гузар. Дар 10 мо гуфтаистем if агар b калони нол бошад, яъне ҳар ду инҳоро мо санҷида истодаем. Then он гоҳ ба гото ба 10 гузар. Гото худаш маънош гузариш ба кадом ҷое ки бошад ба ҳамон. Мо ба 20 мегузарему онро тақсим мекунем. Else вагарна ба C гузар. Дар C чӣ амале ҳаст мешавад, боқимондаи байн намешавад. Хоб, барои санҷиш ҳозир мо боз як бори дигар барномаро аз нав ба кор медарорему ҳар дуи рақамҳоро дуруст ворид мекунем, яъне аз сифр калон интихоб мекунем ҳар дуяшонро. Инаш 5, 5 тақсими 2 мегирем. Чӣ хеле ки мебинед, ҳосили тақсими а ва б 2.5. Барнома дуруст кор кард. Хоб, барои санҷиш ҳозир мо б-ро нодуруст ворид мекунем. Барномаро як бори дигар ба кор медарорем. Якумашро 5, дуюмашро 0 интихоб мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, ана ҳамон ҷавоб ададро ба 0 тақсим карда намешавад. Тамом, ин буд дарси сеюми мо оиди барномаи QBasic. Сарбаланду хонаобод бошед, бачаҳо, то дарсҳои оянда.